салом бачаҳо. имрӯз мо чӣ тавр аз сирояти нави коронавирус худро ҳифз карданро ба шумо нақл мекунем. Салом, номи ман Манижа. Салом, номи ман Бежан. Шустани дастон бо собун аз ҳама муҳимтар аст. Ман медонам. баъд аз бозӣ пеш аз хӯрок ва баъд аз хӯрок хӯрдан. ва баъд аз хоҷатхона баромадан. Инчунин бозичаҳои худро тез-тез бо собун шустан лозим аст. дастонатонро бо об тар карда собун кунед. Собунро нағз дар сатҳи дастонатон на камтар аз 20 сония молиш диҳед ва баъд дастонро бо об нағзакак шӯед. агар собун надошта бошед, аз волидайни худ антисептик дархост кунед. бо дастонатон чашм, бинӣ ва даҳони худро нарасед. Саломат бошед.